Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаҳои баррасӣ гардида ва дастуру супоришҳои дар паёми хеш зикр гардидаро пеш аз ҳама ба хотири ҳифзи сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, ҳимояи истиқлолияти давлатӣ ва дастовардҳои халқи тоҷик арзёбӣ намуданд. Чанде аз сокинони ноҳияи шаҳри Нав оиди паёми навбатӣ андешаҳои худро иброз намуданд. Дар паёми имсола муҳтарам президенти мамлакат оид ба масъалаҳои марбут ба иқтисодиёти кишвар, маърифат, илму фарҳанг, омӯзиши таърих, забономӯзӣ ва боз ҳам баланд бардоштани мақоми зан истода гузаштанд, ки натиҷаи таҳлили ҳамаҷонибаи тамоми соҳаҳо дар кишвар дониста мешавад. эълон гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун соли рушди соҳаи саноат ин гувоҳи он аст, ки тоҷикистони азизро минбаъд дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун кишвари пешрафта ва содиркунандаи молу маҳсулот мешиносанд ва нуфузи ватани азизамон боз ҳам баландтар мегардад. Ноҳияи шаҳри Нав ба 7 ҷамоати деҳот, як ҷамоати шаҳрак, 70 деҳа ва 14 хоҷагоҳҳои ҷамъоммавӣ мавҷуд буда, ноҳияи агросаноатӣ ба ҳисоб меравад. таъмиру таҷдид ва сохтмонҳои иншооти таъйиноташон гуногун, аз ҷумла хонаҳои баландошиёна, марказҳои савдо, чойхона, нонвойхона, майдончаҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии роҳ-роҳрав, биноҳои маъмурии ташкилоту муассисаҳо ва гайраҳо дар даврони истиқлолият сохта ба истифода дода шудааст. дар соли 2022 барои ободу зебо гардани ноҳия гулҳои гуногун аз он ҷумла гули лола 7000 дона, гули зарин 5150 дона, гулҳои гуногун аз он ҷумла тагес, тоҷи хурус 8200 дона дар шоҳрои раҳи Турсунзодаи Шаҳрнав широнда шуд. Чароғакҳои нав, фурӯзонҳои нав, ҳамчун роҳҳои одамгузарро сафолокпӯш карданд. 5000 дона арчаи хурдсол зебо широндем. мо барои зебо обод нигоҳ доштани ватани худамон, ноҳияи худамон ҳама вақт сайру кӯшиш мекунем. сокинони ҷамоату деҳоти ноҳияи шаҳри Нав баҳри ободиву созандагии маҳалли зисташон тасмим гирифтанд, ки ҳашарҳо ташкил намуда кӯчаву хиёбон, роҳраву даромадгоҳҳои деҳа ва гирду атрофро аз партов тоза намуда ҷӯйбору заҳбурҳоро битонпӯш менамоянд. ба гуфти масъулини муассисаи коммуналӣ ва кабудзоркунии ноҳия, имсол тибқи нақша дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 10 000 ниҳолҳои ҳамешасабзу сояафкан ва 4 000 бех гулу гулбуттаҳои ороишӣ шинонида мешавад.